Ако биродаро представить кунем вохӯрии марди нерусский бо зани русский да дар яке шаҳрҳои Москва. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёвем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Дӯсто, иҷа ҷои пастияни сумкоркунӣ нест, бозӣ кунед, аммо одат накунед. Биродаро представить кунем вохӯрии марди нерусский бо зани русский да дар яке шаҳрҳои Москва. Хай дар роли нерусский банда бозӣ мекунад. Девочка, здравствуйте. Еще раз здравствуйте, пожалуйста. Как дела, как настроение? А девушка, с вами можно будет познакомиться? Можно. Меня зовут Кучкар. А вас как зовут? Гузаль. А, очень приятно. Гузальджон, вы здесь работа или просто так ходишь? Я здесь положенец. А, положенец, это микрорайон, да? Да. Хая, Кучкарджон, я разве плохой человек, что ли? А что такое Кучкар? Кучкар, как тебе объяснить? Это не русское имя. Кучкар, это Кушкор, да, по-нашему? Как тебе объяснить? Я сейчас тебе объясню. Кучкар по-нашему это мужик-баран, а по-вашему это значит муж-баран. Салом алейкум ба тамоми мухлисои Шайх Муҳаммадҷон. Як қисса пешниҳод мекунем. Ай майдоне ки пур ай хурсандӣ аст. Як ҷуро саҳари рӯз қати пеш як ҷуро медавомия, меги биродар бихай ҷон, милтиқ тамаро бите, милтиқ тамаро бите. Мега чико мекунӣ милтиқа? Мега Собирро мепаронам, Собирро мепаронам. Мега барои чӣ мепаронӣ? Собир чӣ гуноҳ карда Собирро мепаронӣ? Мега баъд ма мои қапӣ мерам, тур мепартом, вай хона пеши бевӣ ма мерам. Ма хона да миём мешинам, вай мера турои маро медазад. Бата милтиқи Собирро мепаронам. Бародарои азиз, умр қимат аст, умр ширин аст, ба қадри якдигар бирасем. Рӯзе буд ки мо дар дашти канор ҳамчун кӯдак, ҳамчун тифли бегуноҳ мегаштем. Имрӯз ӯ рӯзоро ёд карда ба ин майдон омадем, ки ба тамоми кӯдакҳои рӯи замин як хушбахтӣ таманно кунем. Гуфтанем, ки бигзор насли навраст ҳамеша фарзандои солиму ба одоби ҷумҳурӣ бигарданд. Ака мо дига кӯдак намешавем. Ҳар чӣ ояд бар сари фарзанди одам бигзарад. Як бори дигар кӯдак мешидем, ҳамун нашидагимон хубай. Аз таткашди ғама андӯхти мемур меравдам.